Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Видеоро бародарон анаку падилиса мекунем. Факт ва далел кати бародарон мо гап мезанем. Ҳозир якум факт далели ман ин аст ки видеои ман бисёр меша бародарон. Нашод ҳаромхӯри Майрам мардума фиреб кардагиай. Ман ба шумо ҳозир якум факт далелше я одам да занг мезанам. Дар шумо гап меза чанд ҳазор қарздорай ва чанд ҳазор чиай. Ина ҳозир мо қачи гап мезанем бародарон. Ҳоли бисёр одаморо фиреб кардагиаем. Бо як-ду информация дига омад ки ё апахоҳаран бо фиреб мекардем. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародар. Салому алейкум. Бародар, ҳамин нашод ҳамин рӯз нашод ҳама ҳаромхӯре ки мақсад шуморо фиреб кардага дар городи Екатеринбург ҳамин рӯз видеои мо карда бурем, муроҷиат кардан, шуморо бурдан, метрикотон додан, чанд ҳазор қарз дорад, чӣ хеле ҳамин нақл ки мардум буфаҳманд. Aman kam rastagi sar 20,000 грифт, баъд паспорт бо чи госпошта скурдантли 4,5 грифт, баъд экзамен мегрифт 5,000 чақа. Таги мин 70,000 80,000 рафт. Ана мехрак кра пула канда грифт, то 3 сол боз медавонад мана ҳамин роз метрки як блок грифтам не. Ҳамин се моҳ боз мо як хел занг мезанам вай занак ба. Ҳаданат ҳаромхӯр занак биласи. Хоб, дигар бародар чанд бародар дигар фиреб кардага ҳам вай ошиносои шумо? 5 кас будем. 5 кас. 5 одама фиреб кардага я? О, 5 одама. Вани ман камто, бадим ё бо бисёрто. Бародарон бо информатсиё ҳаста, бародарон хато қад кардем ва гуфта ки қатимо газа як моҳ вақт буте ман пулора полни меканам. Бародарон гуфт агар як моҳ шумо пулои шумо надод бо шумо муроҷиат кунед, ман дигар видеоҳо мекунам барои дигар одамое ки бо фиреб кардагиан, мисол права гирифтагиан вай кардагиан, ҳамон информатсиё омадагия бародарҷон. Иншаалло бо пули шуморо метавонем гуфта ваъда додагия. Мебинем ха ман бо занг мезанам, ман ҳозир метрики гуфтам барбер занг задам. Метрикаи шумо чанд сол пеш гирифта буд, надода буд? Ман ин ҳамин видеои мо кардем баъд дод. 3 сол шуд. Ман документиш бурдам. 3 сол мешад. Мин мекуним гуфта гирифтага буд документа. Хоб, бародарҷон саломат бошед. Бо гап мезанем, мо бародари дигарангиро телефон кунем ки мардум буфаҳманд ки дар ҳақиқатан ҳама ҳаромхӯрай. Ман якта номер пас кардам, занг занед. Бо ҳамун занг занед. Хоб, инао занг мезанам. Бародарон, алло нигаҳбонтон боша. Бо дигар видеоро оз мо сар метем, бо дуюм видео дуюм одам далелиш мақсад. Салому алейкум.